маро аз модарам маҳрум карданд. 18 сол дар хонаи модарат сер нашудӣ ки боз ба Не, хонаи сер модар нашудам. модар تو به عاشقونه خوندن منو عادت دادی، تو با خوابیات آخر منو خجالت دادی. лайло сатторӣ дар аввал инвалид буд. чӣ хел ба пой хест? тамоми кӯсаву табақро ба сараш майда мекунед? نه تنها شاید که میزی که پیشش هست همون هم در سرش میده کنم. شما زندگی صدرالدین رو ویران کردید. дар ҳақиқат дар бисёр ҷо шунидам ки نقش زنی هیلاگر رو بازید که شوهرش رو خر کرده است. دیگر این رقم سوال ها رو با کسی هم ندید. занҳо бештарашон ҳамин ки аз бахт бенасиб шуданд артистика мешаванд. тақдири лайло ҳам чунин аст. ширкати баха яке аз ширкати беҳтарин миёни дигар ширкатҳо аст. ӯ ҳамеша кӯшиш мекунад ки мушкили муҳоҷиронро осон гардонад. агар шумо ҳуҷҷатҳоятон буд шудааст ва мехоҳед ки саривақт онро ба анҷом расонед, пас тавсия медиҳем ки ба ширкати баха муроҷиат намоед то ин ки кори шуморо дар як муддат ҳал намоянд. занг занед. шахсоне ки чиптаҳои боваринок ба тамоми дунё дастрас кардан мехоҳед бо нархи арзон, тавсия медиҳам ки ба авиакассаи мо муроҷиат намоед. салому дуруд баҳри шумо тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳрупуро. инак бо фурсати муносиб дида ва дидор расид. Бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ, меҳмони нашри навбатӣ барномаи рӯбарӯ. ин навбат Лайло Сатторӣ, ҳунарманде ки муддати 3 сол аст рӯи майдони шоу-бизнес ҳунарнамоӣ мекунад. бо садои марғуладораш аллакай дар дилу дидаҳо маъво ёфтааст. ӯ дастпарвари мактаби мусиқӣ ба номи Малика Собирова буда имрӯз маҳорати хеле ҳам бой дорад. биёед тамошобинони азиз дар рафти барнома ошно мегардем аз ҳунар маҳорати Лайло Сатторӣ. пеш аз ҳама шуморо ба барномаи рӯбарӯ хушомадед мегӯем. ҳолатон хуб аст? вақте таб хуш бошад барнома ҷолиб меояд. бале рост. дар хона настроение кас напарон. ташаккур. ман як шахсе ки касе наметавонад настроение манам вайрон кардан. шумо шахси гандами? не, не то чтобы шахси ганда. ман камтар негатива дидам, дарал мекунам ки ҳам хел хурсандӣ шавад. на ин ки зиқӣ. барои ҳамин не асаби худамро вайрон мекунам, немемонам ки як кас асаби худашро ва аз манро вайрон. имрӯз фикр мекунам ки ҳамаи ҷавонҳо сарвайрон ба қавле алан дар гапи сахт тез меранҷанд. тавсия медиҳем ки бо шумо пайваст шаванд ва шумо онҳоро тавбат намоед. беҳтарин. барномаро ба Лайло Сатторӣ ошно мегардонам. ин конвертҳое ки шумо мебинед пур аз саволу шартҳову дархостҳо ҳастанд. аз миёни саволҳо кадомаш шуморо нороҳат мекунад, ба иззати нафс мерасад, шумо ҳақ доред тариқи анавин зажигалка оташ занед. агар шумо омода бошед, марҳамат якто интихоб кунед. яктоашро шумо мегиред, яктоашро аз байн гирифте. ба дилам наздик омад. беҳтарин. марҳамат. чаро дар дунёи шоу-бизнес кам ба назар мерасед? умуман бо хонумҳои ситораҳо да рафту омад надоред. чаро? аз сабабе ки шояд мумкин рости гап ман вақти нав сар кардам хонданам, баъд сарпарастам набуд. ман чӣ суруде кардам, чӣ клипе кардам, ин гӯё ки масраф аз киссаи модарам будам. касе дастгир омад? касе дастгир набуд. бале, то ҳола касе дастгир нест. хай кӯшиш кардам чӣ хел метавонам як суруди нав кунам, як чихел сурудхонӣ аз хурдӣ дар дили ман. ин як мисли хобби мегӯен. может это вот так. я нағз мебинам ҳамин саҳна, санъат. баъд мумкин аз сабаби ҳамин ҳоле ки ягон сарпараст нест, дастгир нест, клип кам, суруд кам, шояд ба хотири ҳамин ки ҳоли на он қадар ситораҳо шиносам, вале зиёд ситораҳоро мешиносам, рафтуомади хуб дорем, мисли дӯстона. хел қавитар мешавед. рафта рафта бо мурури вақт шумо ҳатман ба дунёи шоу-бизнес пайванд мегардед. мо ба саволи худ аллакай посух гирифтем ва ин буд посухи Лайлохон. ман интихоб мекунам ва мебинем дар ин ҷо чӣ савол омадааст. Лайло Сатторӣ дар аввал инвалид буд. чӣ хел ба пой хест? дар ҳақиқат шумо аз чӣ беморӣ азият мекашидед? не, ин гап дурӯғ аст. ман худо ба шукр аз таваллуд шудагим
дасту пом сиҳат саломат, чашматон бино аст, бино, бале, дасту панҷа ҳама соз. бале, бале. Ман ҳамин хурдӣ яккам мушкилӣ бо қалб доштам. Дил. аз сабабе ки тахикардия бисёр дил сахт мезад. баъд аз варзишҳо маро озод карда буданд дар вақти мактаб. имрӯз чӣ саломатӣ? имрӯз худо ба шукр нағз. ташаккур. беҳтарин посух буд. марҳамат, интихоб кунед. навбати шумо аст. ҳамин саволҳои шумо мегирам дастом меларзад. натарсед. агар саволҳо нороҳат кунанда бошанд, пас оташ мезанед. нақш бозед. нақши зани ҳилагарро бозед ки шавҳарашро хар кардааст. метавонед зани лагар зане ки метавонад ки шавҳарашро дар як муддати кӯтоҳ хар гардонад. тасаввур кунед ки ман шавҳари шумо ҳастам ва шумо бо чӣ намуд ҳилаву найранг метавонед ки маро фиреб кунед, гарам кунед ва аз чӣ мегӯям харатон аз об гузарад. ҳамин бо забони русӣ мегӯян путь к сердцу мужчины через его желудок. бале. як-ду хӯроки бамаза мепазам. Рустамҷон, ман ба хонаи модарам равам? ман иҷозат ҳаст ба хонаи модарам равам? не, намеравӣ. чӣ? намеравӣ. шумоам набошад дигар ба хонаи модаратон намеравед? чӣ хел? ҳам хел. охир чӣ хел шумо метавонед маро аз модарам маҳрум кардан? 18 сол дар хонаи модарат сер нашудӣ ки боз ба Не, хонаи сер модар нашудам. модар шумо мана то ҳола чанд сол шуд ки ҳамроҳи модаратон ҳастем якҷо? шумо аз модаратон серӣ надоред ку хай бёед ҷудо зиндагӣ кунед? фарқи ману ту дар чӣ аст медонӣ? фарқи ману шумо зану шавҳар бо чӣ фарқ дорад инҷа? пас рав хонаи модарат шабрӯз дар тамом он ҷо бӣ. мерам. намехоҳед мерам. мана аз модарам маҳрум накунед. ҳозира занҳо беҳад хавфнок ҳастанд. бо андар гап агар баланд гап зани раҳо мекунанду мераванд. ин таҷрибаи зиндагии имрӯза ҷавонҳо аст ва пӯшида нест. интихоб навбати ки аст? аз шумо? ташаккур. ман аз байн интихоб мекунам ва мебинем дар ин ҷо чӣ омадааст. занҳо бештарашон ҳамин ки аз бахт бенасиб шуданд артистка мешаванд. тақдири лайло ҳам чунин аст? не. ман чӣ хел гуфтам, санъат аз хурдӣ дар дили ман ҷой аст. сабаби он нест ки ман аз шавҳарам ҷудо шудам баъд санъата қапидам. не, ман нағз мебинам ин чиз буд ҳаст ва фикр мекунам мемонам. вақти шавҳар кардед розигӣ буд? вақти шавҳар кардам рости гап ман фикри хонданам надоштам. ман мехондам, суруд мехондам, рақс мекардам танҳо барои шавҳарам. дӯст дошта буд? бале. имрӯз нест? не раҳо карду рафт? не, салом алейкамо нағз мондагӣ мо мисли дӯст мондем ки байни якдигар душманӣ накунем, ягон гапҳои бад назанем. фарзанд доред? бале. чандта? якта духтарча. беҳтарин. падараш хабар мегирад? не. дубора шавҳар мекунед? иншолло дар насиб бошад, чаро не. ман фикр мекунам ки пас аз тамошои ин навор хостгорҳо беҳад зиёд пайдо мешаванд. ташаккури зиёд. интихоби ман? интихоби шумо? ани ман. марҳамат. ба лайло борин занҳо чӣ гуна мардҳо писанд аст? хапак, тундмиҷоз, бақувват. беҳтарин. фикр мекунам варианти сеюм. ба ман марде бошад ки аввалаш эҳтироми маро донад. баъд марде бошад ки ман донам ки дар пуштам пушту паноҳ дорам. ҳатман марди ки хиёнат накунад. дар пастиву баландӣ дар барабар бошад. бале. чӣ хел ки дар пастиву баландӣ ҳамроҳи ман аст, ман ҳам низ бояд ҳамроҳӣ бошам. мард бояд мард бошад. тундмиҷоз? тундмиҷоз, хапак не. хапак мардак фикр мекунам мисли зан ҳастанд. хапакҳо ба фикри ман. тундмиҷоз аз худи бадрафтагӣ. бақуввати мардак. спортсмен, бузбала. не, бузбала рости гап не. спортсмен нитакуш. но он хел мард бисёр нест. аҷоиб. то ҳол ин хел мард вуҷуд надорад, яъне не ҳаст. чиба нест? дар ҳақиқат мард бошад. мард бошад. барои
боз ман зиёд мебинам ноҳурматии мардора нисбати занҳо нисбати духтарҳо бисёр шудааст ба хотири ҳамин ба ҳар мардам бовар карда намешавад марди пулдор мошиндор пул мошин фикр мекунам ки ин дар зиндагӣ чизи аввалин нест рол намебозад. бале барое ки меган каму беғам Бале. пулдора проблемашам бисёр душманашам зиёд мин зиндагӣ тинҷу ором бале дуруст аст. беҳтарин посух буд ва биёед ман аз ин ҷо якта хурдакашро гирам шудааст. рост аст ки пас аз пахши барномаи қиссаи дил ки дар канали меҳробпуро ба наздикӣ рафта буд якбора 7 ҷавон постори шумо шудааст. фикр мекунам зиёдтар шудам зиёдтар барои даромадам худам рости гап комментариҳоро хондам бисёр навистагӣ лайло бону рақаматона равон кунед лайло бону адресатона равон кунед чӣ посух мегӯед? минбари озод аст? онҳо шуморо тамошо доранд. дӯстони азиз дӯстони гироми қадр гуфтанӣ ҳастам ки ман бале иншоллоҳ дар оянда оиладор шуданиам вале на ҳозир аз сабабе ки ман чӣ хел гуфтам ман фарзанд дорам ман аввал бояд беҳбудии зиндагии фарзанди худро бинам баъд аз он аз худама дар насибам бошад шавҳар мекунам не ки айни ҳол ман тайёр нестам пир бошад ёш бошад аз худтон майда бошад боз ин муд шудааст. не ман рости гап наметавонам ман аз худам калон бошад 10 сол 15 сол калон бошад. ташаккур. интихоб навбати ман шумо. марҳамат. бо се садо ҳамаро қоил кунед эронӣ тоҷикӣ ва индискӣ аку индискиш пад вопросу дути дигаш метавонед. не индискишам шояд тавонам вақте ки шумо мактаби мусиқии Малика Собировро хат кардаед пас аз уҳдаш мебаред. иншоллоҳ мебинем ва то чӣ андоза шумо аз уҳдаи ин шарт мебароед. якум шурӯъ мекунем аз эронӣ марҳамат. эронӣ تو به عاشقونه خوندن منو عادت دادی تو با خوابیات آخر منو خجالت دادی چی میگم هر چی بگم از خوبیات کم گفتم بی تو هر شادی و بی تو همه شد غم گفتم аҳсан бисёр садои марғуладор буд. рости гап каме садом хаста аз сабабе ки ман бисёр оби хунука нӯшида будед не ки ба ҳар ҳол аз уҳдаи шарт баромадед ҳамагӣ аҳсан мегӯед. фикр мекунам дуюм садо тоҷикӣ. марҳамат. دختری تاجیک من خاکی قدم هایت شوم حرفی دعایت شوم ناز و ادایت شوم از می عشق داری من هم سفری راحت شوم مجنونی زارت شوم تا ابد یارت شوم نازی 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 میروی به بازی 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 ташаккур аҳсан мегӯем ва шарти охирин ин садои индиски аст ва биёд якҷоя мешунавем. як филми ҳиндӣ бо номи боби буд агар тамошо карда бошед мешаир то наҳи магалле ҳаси जब से देखा मैंने तुझको मुझको शायरी आ गई मैं शायर तो नहीं. ташаккур. мо ҳакамонро ба дасти тамошобин месупорем ва дар комментария ҳатман нависед ки дар кадом садо беҳад баланд буд, садояш хос буд, арзанда буд. инро танҳо шумо интихоб мекунед. интихоби ман аст. биёед тамошобини азиз мебинем дар ин ҷо чӣ савол омадааст. рақс кунед ки мӯйсафедҳо шуморо тамошо карда ошиқ шаванд. пас аз коргардон хоҳиш мекунем ки як
суруд як ҳавои мусиқӣ гузоранд ва шумо рақси зебои ҷаззоб кунед. мӯи сафедҳо аз ҷойгаҳи хоб бедор шаванд, ман рақс кардан мафтун шаванд. наметавонед рашки кампиракҳоро бедор созед. пас садои мусиқиро мемонед. коргардон омода аст ва лайлобону шумо тайёрия ҷиддӣ бинед. майлаша ман рақс мекунам дар он ҷиҳате ки шумо ҳамроҳи ман рақс мекунед. ман рақс кунам. ман як ду маротиба рақс карда будам. рости гап занҳо бисёр шуданд ки ба маҳфилҳои мо омада рақс намекунед. дархост дар кор. як бор ҳамроҳи ман ҳеҷ кор намекунад. хайр ташаккур. мо пешниҳоди ин касро рад намесозем. аз удаш баромадем рақс мекунем. Тамом. марҳамат. Akıtı biz nara nara dila tarkadi mara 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 may badas kadi mara dünyora didim datı uba joy mer zakhmamun dar aftaku zebi maydı qati maydı zebi dili de bunay maydı tedabari mayvu mori maydı kharduşaki yagunay maydı zebi dili de bunay maydı. дигар ман карда намешавад, чун шуғли дӯст доштаи ман рақс аст ва наметавонам ба андак-мандак халос шавам. вале як рӯз мерем рақс кунем мебинем. куҷо ба? ягон ҷо мерем. гӯшам гӯед. ҳатман унҷо барнома мекунем. ташаккур. интихоби шумо аст. марҳамат. камветҳо кам мондаанд ва мебинам ягон савол насӯхта истоданд. ин тақдири хуби лайлобоно аст. чашм мерасад бо насӯзад. саволҳо чӣ ҷолиб ҳастанд? хандаатон мегирад. мешавад ман савол. ҳар дуашро месӯзонед? ҳар дуашро. чӣ хел мешавад? ҳам хел мешавад. дастатон насӯзад? не намесӯзад. марҳамат. ин ба иззати нафсатон расид ё ин ки шуморо хандон? не ба рости гап бисёр саволе ки шояд ба иззати нафсам расид. оташ мезанед? бале. он чӣ буд ба ҷуз лайло касе намедонад. ҳатто дар ёди ман нест ки дар он ҷо чӣ навишта шуда буд. ба коми оташ меравад ва ин савол ҷавоби худро ҳеҷ вақт намеёбад. ҳеҷ вақт. дигар ин рақам саволҳоро ба касе ҳам надиҳед. ин айби ман нест, айби коргардони ман аст ки чунин саволҳоро пешниҳод месозад. ва дутаи дигар мондааст. якташро ман мегирам, дигарашро шумо. агар ба асаби лайло нохун зананд, чӣ посух мерасонед? чӣ дар роҳ аст? чӣ дар ягон худо маҳфил нишон аст? надиҳад ки ба асаби ман як кас тамоми косаву табақро ба сараш майда мекунед? на танҳо шояд ки ҳамн мизе ки пешаш аст ҳамнам дар сараш майда кунам. оҳо, аз ин кас тарсидан дар кор. чунин ҳолат буд? бале. дар куҷо? зиёд ин рақам ҳолатҳо мешад. барое ки чӣ хел гуфтам ки ҳозир писарҳо бисёр ноҳурматии зан мекунанд. аз сабаби занон не, аз сабаби занон ман асабӣ намешавам. гап мепартоянд ё ки ягон не гапи гап бад мегӯянд? гап мепартоянд. агар ба гап партояшон ҷавоб надиҳӣ баъд дашном мекунанд? дашном гапҳои қабеҳ мезананд. баъд лайло метаркад. тамом вузриф мешавад онҷо? бале бале бале. тамоми ҳаққу ҳамсояҳо мебиёянд? на ҷамъ халос танҳо мекунанд? шояд мумкин ки аз вай тарафиро ҳам шунида биёям, барое ки чӣ хеле медонед садои баланд дорам. беҳтарин тарс аллакай маро фаро гирифт. ва сабр мехоҳем ба онҳое ки ошиқи лайло ҳастанд. ба асабҳояш нохун назанед, тавсия медиҳем. интихоби охир аст. пас мекушоед дар он ҷо чӣ навишта шудааст. бо садои баланд ҷавоб медиҳед. шумо зиндагии Садриддинро вайрон кардед. дар ҳақиқат дар бисёр ҷо шунидам ки гӯё байни шумову Садриддин Наҷмиддин чӣ ишқу муҳаббате будааст ва пас аз барномаи шумо зиндагии ӯ каме нором шуд. не Рост ин аст гап мебозад? дурӯғ, ин гап дурӯғ. ман аз тарафи санъаткорон ягон кас кати ишқварзиам накардам, карданиам нестам. дар нақша низ надоред? бале нест. ин гап дурӯғ. Садриддина ман мисли як санъаткор, мисли бародар эҳтиром мекунам. ҳамақа зиёд ягон гап нест. ин гап яъне ин овозае ки мо айни ҳол Овоза, бале. шунидем ягон асос надорад? не надорад. муносибататон чӣ гуна аст? надошт ва надорад. муносибатамон вақте ки дар тоҷикистон будам хамеде маърако салом алейк муносибати хуб доштем.
акун асаби ки ва ё дар Амрико мо дар инҷа дигар якдигара ки намебинем хеле. саломи худро ба Садриддин расонед марҳамат. Салом дӯсти беҳтарин акаи Садриддинҷон. Умедворам ки якдигара боз мебинем дар Тоҷикистон. Тамом. ҳама вақт дар паноҳи Зиндаву худованд бошед. саломат бошед. ташаккур. ин буд суҳбати гарму самимии мо бо хонуми бисёр ҳам хушсадо, оне ки бо маҳорати баланди овозхонияш метавонад ҳамаро қоил гардонад. Лайло Сатторӣ буд. ин буд барномаи рӯбарӯ. меҳмони нашри барномаи мо буданд Лайло Бону. дар охир чӣ таманниё доред? чӣ гуфтан мехоҳед? дар охир ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки умри дароз, аввалу саломатӣ, мардҳо, особенно вот хочу обратиться к мужчинам. Уважайте своих женщин, уважайте своих жен, родителей. И женщины в том числе. Ин гапи ман ба занҳоям дахл дорад, барое ки занҳоям мисли мардак шудагӣ камтар хулиганӣ мекунанд. беҳад аз худ рафтан. бале занҳои муҳтарам, шумоям низ мардои худро ҳурмату эҳтиром кунед. мо дар як ватани ободу озод зиндагӣ мекунем. зиндагие ки мо дорем на ҳар кас дорад, Рустамҷон. бале бисёр ҳозир мебинӣ гапҳо ҳар ҷо зиёданд, вале аз мо ободӣ, озодӣ, оромӣ шукр гуфта хуб зиндагӣ кунем. мо низ таманно мекунем ки ҳамавақт мардуми сарбаланди мо хушбахт бошанд, хушрӯзгор бошанд ва ҳеҷ гоҳ каму ғамро набинанд. хайр. занҳо ва модарони азиз, ҳамаи шуморо барои кор кардан дар ширкати Атоми даъват мекунем. хеле осонаи кор дар ин ширкат, яъне ки шумо дар як сол 2 маротиба ҳамагӣ харид мекунед, тамом. балои шумо намесӯзад. званияҳое ки мегиред, аз званияҳо намеафтед. шумо фақат анамин командатона мустаҳкам мекунед ва аз ҳисоби ҳамин маошҳои нағз мегиред. ширкати Атоми дорои сертификати халал мебошад, яъне ҳамин маҳсулотош анамин хел сертификати халал доранд. метавонед бо аз интернет даромада хонед, пирсед аз анами дар бораи ҳамин маҳсулотҳо. беҳад ва ёшон хуб аст, сифатҳои хубанд. ширкати Атоми зиёда аз 27 давлати ҷаҳон кати ҳамкорӣ мекунад ва аз моҳи январ дар Тоҷикистон низ офисош бояд кушода шавад. аз ин рӯ дер накарда нависед дар рақамҳои дар рӯи экран буда корро ба пуррагӣ шумода мефаҳмонанд. осона тез пеш меравед.